ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯза видеои мо оғоз мешавад аз корвон. анамиҷа бинед, ман проекта мехоҳам шумода нишон сиём. анамин проекти корвонай бояд анамин хел корвон шава, анамин хел соза. бинед чиқар хушрӯ мешава. бисёриҳо савол метиҳанд ки корвона мегӯянд ки маҳкам мекунанд ё ин ки дигар ҷо мекучонанд. дӯстони азиз, корвона намекучонам, фақат ки амин дарвозаора қисм қисм маҳкам карда анамин хеле чизо месозанд. анамин намуд бинед чиқар хушрӯ мешава. ҳозир оғоз кардагиан аз ҳафтум дарвоза аз тарафҳои элегант. марҳамат бинед ва ба ҳархи овозаҳо бовар накунед. дӯстони азиз, ман дар корвон қарор дорам. бори дигар мегӯм, анамин шортикҳои распродажа ҳаст. касое ки барои савдо бурдан мехоҳанд, распродажа не оптум. анамин панҷум дарвозаи корвон, тарафи мираж, риадои охирон. анамин намуд шортикчаҳо нархи оптумуш 8 сум 10 сум. касое ки мисол барои савдо бурдан мехоҳед, марҳамат омада харидорӣ кунед ва барои анамин савдо анамин намудора баред. ино ҳамаш истеҳсоли ӯзбекистонанд. анамин намуд шортикчаҳо ана бинед, падҷинсам доранд. ҳамчун ҷинс анахи брижачаакҳои хушрӯ доранд то 2 сола 3 солара. брижачаош вайш пахтагияи материалаш ана ин намудора бинед. дӯстони азиз, хоҳишмандое ки мехоҳед савдои худро кушоед аз анамин либосҳои арзони кӯдакона, марҳамат панҷум дарвозаи бозори корвон, тарафи мираж, рияди охирон. ана иҷа бинед, ана ино 55 сомониян. ана куртаву бруко ҳастай, тройко ҳастай. ино нархҳои оптумаш 55 сомонай. ҷинсай инам бори анамин ӯзбекистон, тошкент то 6 солаву 5 солара анамино размер доранд. ами двойко ана иҷа бо ҳастай тройка ё чортага 80 сомон. дӯстони азиз, бисёре аз анами подписчикони мо дар бораи анами бижутериё хоҳиш карда буданд ки видео кунам. марҳамат тамошо кунед. ин ҳафтум дарвозаи корвон, тарафи оптовияй. марҳамат бинед, амин як риад дора, амин риад охиронаш бинед, ана 160 сума 100 сума бижутерия. ино беҳад качествоаш нағзан 65 сум 90 сум. ана бинед, ана иҷа 90 сомонора бинед чиқар хушрӯи комплекто. ино сифатошон нағзай. марҳамат шахсое ки мехоҳед харидорӣ кунед, омада аз анамин ҳафтум дарвозаи корвон, тарафи оптове анамин намуд комплекто, анамин намуд бижутериёи зебора харидорӣ кунед. ана 60 сомона ҳастай. ана бинед, чала дора, гӯшпор дора, сепичкаву кулончик дора, кулон дора. хулоса ози ман имрӯз фақат ами бижутерияву анамин дастмона ҳар намудора нишон метиҳам. шумо тамошо кунед. ана ин намудо сангчои тоза катиян 10 сум 15 сум дастмоно. ана ин тараф ҳастай 20 сум 25 сум 10 сум 15 сум. иҷада оптовияй. касое ки мисол анамун нархое ки бижутериёра ма гуфтум, касое оптун мехарам, бо арзонтарай. ана иҷа бинед дӯстони азиз, ана гӯшпорчако 5 сомони майдакан. агар касе оптун мегира, бо ино 1 сум 2 сум арзонай нисбатан ба ин нархе ки ози ма шумода номбар карда истодам. худо хоҳад дар оянда тинҷӣ боша. аввал баъдан вақте ки ҳама гузашт, коро раҳо кушода шаванд, шумо ҳар чизе ки мехоҳед баъд дархост кунед, ман шумода доставка мекунам ба русия, ба дигар ҷойҳо. инчунин дар ин ҷо низ ҳаст анамин намуд комплекто. ана ин тараф болора бинед чанд намудай. анаминоям дӯстони азиз, комплектоям нархошон 40 сум 60 сум 90 сум 100 сум. анам хел нархо дора. мера бинед, аз сабабе ки ози барвақтай камакак иҷа ториктарай, ам хел видеода хушрӯ наомадай, торик омадай. вале айби съёмка нест, айби телефон нест, айби анамин ҷои амиҷаяй. ман махсус ва ё надорум ки мисол съёмка кунам.
гарчанде фонарикам гирон карда бошам хохшрӯ наомада сёмкада ана гӯшпурӯра бинед. вале мақсади асосӣ ки ман ба шумо нами чизоро фаҳмонам бинед. касое ки мисол дар тоҷикистонест ана марҳамат омада аз анаминҷа анам гӯшпорои хушрӯ харидорӣ кунед, бижутериёи фасон 15 сума гӯшпорӯра бинед чӣ хеле хушрӯванд. ино итальянский золото буре метавани хеле зарча. ана инҷа ин дастмонаҳо ҳастай. ино 15 сомонан донада, оптимда арзонанд. ана бинед. дар инҷа бо инам хе комплектҳо ҳастай. ҳар намуда бисёр комплектҳои хушрӯвай. нархҳои комплектҳо 15 сомония дӯстони азиз. анамин яке анамин риштагиай гӯшпор дора, сепчикаву клончик дора 15 сомонай. шахсоне ки оптом мегира бо 1 сум 2 сум арзонтарай. инҷа нархи донашам нисбатан ба дигар мағозаҳо арзона. ина марҳамат анамин нуқтаи савдо биёед. ҳамин ҳафтум дарвозаи корвон бисёр чизои хушрӯ дора. калиёра бинед, калияҳои фасон дора. гӯшпорош кати ина инҷа сангчоошон тозая, нархошон 50 сум 60 сум 70 сум ҳар намуда ҳастай нархош. ина омада бинед, баъд ба хости дили хитон интихоб кунед. инҷа вақте шумо бо ай наздик мебинед ина чӣ хеле ки гӯём бисёр ҳам зебоя. яъне сангчоошон ҳамин ороишотшон боварӣ дорум ки ба шумо писанд меояд. ина бинед. ина ино 25 сум 30 сомонаҳо ҳамаш сваровски сангои тозаянд. инҷа дӯстони азиз вай ҳастай абадок ҳастай. и абадокора ҳозир бисёриё дар ҳамчун румол катиам мекунанд. ана инамуд оптум доранд. инами як пачкачаш ба фикрам 3 сум ё 5 сум меғалта. нархи оптум донара намедонам, ам хепрсидима. ҳамин як пачкачае ки мисол 2-3 гӯшпор дора ва чала дора. инҷа ҳар намуд резинка ҳастай, дастмона ҳастай. ана инҷа бо гӯшпорои хушрӯ доранд 10 суми 15 сомонӣ. ана бинед 25 суми. ана у сангчои тозадори калонуш 25 сомонӣ. ина ин намуд жемчугчаора бинед бо ана ин намуд ҳастай. ваяй ай гипюрай ай турай тамошо кунед дӯстони азиз. гӯшпорои тури 10 суми 5 суми 8 суми. ана ин намуд бо риштоо ҳастай. баъд анамқи абадоко ҳастай дӯстони азиз. ана нархҳои ино оптумош 10 12 15 донадам ҳамхе нархошон 2-3 сум мисол баландтарай. ай нархи оптумда. ина бабочка дороша бинед чӣ хушрай. ана ино ҳастай абадокои нағзи хушрӯи нигиндор сангчадор. ана бинед чӣ хушрӯванд 12 суми 15 суми оптумош. баъд 18 сомона доранд. ана ин намуда оптумош 18 сумай. ина бинед чӣ абадокои хушрӯванд. болода ҳар хел резинкаҳо ҳастай барои кӯдакон, барои калонсолон мисол. инҷа да ҳар намуда приколка ҳастай дӯстони азиз. и оптумош дудонаш ами тақрибан 4 сум ё 5 сум меғалта. ами приколкаҳо арзоношам ҳаст дӯстони азиз. вале ва ё ай сангчои тоза нестанд ва ё пластмассиян. ино бошам ки сангчои шишагӣ баринанд. ами дудонаш 4-5 сомон меғалта. ами як параш. приколкаҳои ясмаам ҳастай мисол 1 сумаям ҳастай параш. вале ино аз сабабе ки ҳамхе хушрӯванд ороишоти нағз доранд аз ҳамин сабаб камакак нархаш дигартарай. вале дӯстони азиз дар анамин нуқтаи савдо боварӣ кунед ки бисёр чизои ами чӣ хел гӯем шумора аҷиб чизои необычный чӣ хеле ки мардуми мо мегӯянд чизои аҷиб шумо мебинед дарёфт мекунед. мисол ҳам барои фурӯхтан ҳам барои хитон мустақимона барои истифода бурдантон бисёр ҳам чизои зебо дар инҷа шумо пайдо карда метавонед.
пайдо карда метавонед. марҳамат. анҷада ҳар намуд зажимчӯ ҳастай, закулко ҳастай, закулко янам хе сангчадор. боварӣ дорум ки ин видео бисёртар барои занҳои мо писанд меояд. шахсое ки ҳамаи намуд ороишота нағз мебинанд. тамошо кунед. ана бинед 10-15 сомон анами намуд зажимо ҳастай ки сангчакорӣ кардагиян. И баъзан магазинои нами чӣ гум элитни магазинода нами чизора мебаранд 15 сом 20 сомон як донаша мефурӯшанд. ана бинед. ана зажимчора бинед сангкорӣ кардагиян. дар интернет магазино баъзан ҳастам ино бо қиматтара. зажим закулка шумо мисол метавонед ки арзонам ёбед, вале ва ё хел сангкорӣ кардагӣ нестанд ва ё мисол сифатшон дигар хелай. мисол аз анамин 50 дирам оғоз меёба майдачораш ами крабикорами зажимчора то мисол 3-4 сомона хел зажимчои оддиш оптумда шумо меёбед. вале ино ки хушрӯ ҳастанд, ино сифаташон хубай, нархошон ами хелай. ана иҷа дастмонҳоро бинед. дастмонҳо ино нархошон 4.5 сомон 5 сомон оптумшай. марҳамат. бинед чӣ қадр хушрӯанд. инам такрор мекунам ки арзоншам шумо пайдо карда метавонед, вале ва ё дигар сифат ҳастанд. хулоса ин интихоби шумо. касое ки хоҳанд мисол сифати нағз чизи аҷиб харидорӣ кунам, марҳамат биёед амиҷа ҳами ҳафтум дарвозаи корвон. шумо анамин намуд аз анамин нуқтаи савдо шумо анамхе чизои аҷиба дарёфт карда метавонед. ана бинед чӣ хеле интихоб бисёрай. гӯшборчаҳошо набинед. анамин гӯшборчаҳо беҳад хушрӯ 15 сомонай. ана жемчугдороям 15 сомонай. ай наздик нишон тиёма шумода ки нақстарак бинед. баъд ана ин чоркунҷои 15 сомонаям чӣ қадр хушрӯанд. ана комплектора бинед дӯстони азиз. чӣ хеле комплектҳои хушрӯви аҷоиб. ана марҳамат. ҷаданаи чалаҳои сангчадор ҳастай. ира вақте ки оптанами коробка мегирӣ 7 сомонӣ меғалтаву чалои сангчадор. дар инҷа инаи чало ҳастай 5 сом 8 сом 10 сом 12 сом ҳар хел нарх дорад. ана касое ки меояд харидорӣ мекунад, марҳамат биёед бинед, баъд мисол интихоб кунед. ана иҷара бинед. инаи чалачои шанел ино нархошон 2 сомонӣ ай дӯстони азиз. нархошон 2 сомонай. аз ана ин браслетҳо ҳастай 20-25-30. бо иҷада инчунин анами хел приколкаҳои жемчуг шумо пайдо карда метавонед. нархҳои анами приколкаҳоям параш 3-4 сомонай. шахсое ки мисол вай мегиранд оптон мегиранд арзонтарай. аз иям бинед чанд намуд фасон дорад. баъд барои духтарчаҳои майда ана ин намуд ороишот ҳастай. бинед чӣ хеле аҷиб кардагияд. ино ами оптумаш 7 сомонӣ. ана ин намуд баъд шкатулкачаҳо ҳастай. ино 10 сомонӣ. касое ки барои духтарчаҳошон мехоҳанд харидорӣ кардан ё ин ки барои савдо, марҳамат омада тамошо кунед, бинед ва интихоб кунед. чӣ қадар чизои нағз. дастмонначаву дигару дигарҳо. боинача доштаи. ана дӯстони азиз имрӯза видеои мо ба поён мераса. ҳар он чизе ки ман имрӯз ба навор гирифтам мувофиқи хоҳиш янами подписчикони азизи мо буданд. мақсади ба навор гирифтани ман и фаҳмондани нарху наво барои шумо буд. ҳозир ман ай бозор омадам аллакай янами 2 салафан харид кардам барои савдо, барои магазин. ба касе ки мисол
ҳами чиз хоҳа касе ки донае ма чӣ харидам ай бозор барои савдо, марҳамат ба канали влог тиҷии мо дуроед. Дар уҷа ман нишон метам ки ман имрӯз барои савдо чӣ гирифтам, нархошона гап мезанам. Баъдан